استودیوی تلویزیونی تعلیمی نو و زمانوی افتتاح گردید. فروغ مکتب ژورنالیستانی آینده. تشکیل اختصاصهای نو در ساحه ژورنالیستیکا. این و دیگر خبر و گزارش‌ها را منظوری شما می‌گردانیم. اینجا студии таълимии таҷрибавии наву замонавии кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума мебошад. Он дар факултаи филологии тоҷики муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ҷойгир аст. Субҳи санаи 1 июн бо гурӯҳи журналистони варзида ва ректори донишгоҳи давлатии хуҷанд Аюб Усмонзода студии таълимию телевизиониро ки таҷдиду аз навсозӣ гардид дигар бора мавриди истифода қарор доданд. ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи ток-шоу ҷавонон аз студияи навтасиқи таълимии фурӯғи назди кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума манзури шумо мегардад. имрӯз мо дар масъалаи ҷавонон ва масъалаҳои интернет баҳс мекунем. ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Аюб Усмонзода ифтитоҳи ин студияро барои дар амал татбиқ намудани дарсҳои назариявии донишҷӯён муфид арзёбӣ намуд. Вай таъкид кард ки раёсати донишгоҳ тасмим дорад кафедраи журналистикаро ба факултет мубаддал намояд. Барои ин ҳуҷҷатҳои заруриро омода бояд кард. дар давраи татбиқ намудани барномаи давлатии татбиқ кардҳои болоёфта ҳосилаи ахбори omma мустаҳкам намудани заминаи моддию техникӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ, ҷалби мутахассисони баландҳисоб ва потаҷриба, ҷорӣ кардани усулҳои нави таълим ва ташкили студияҳои таълимӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти муассисаҳои таълимӣ дар тарбия намудани кадрҳои ба бозори меҳнат ҷавобгӯ маҳсуб меёбад. студияи таълимии фурӯғ ҳанӯз аз моҳи сентябри соли 2014 бо қарори шӯрои олимони донишгоҳ таъсис ёфта буд. Он бо пешниҳоди устоди ин донишгоҳ Матлуба Хоҷаева роҳандозӣ гардидааст. То имрӯз, яъне давоми 8 соли гузашта, студияи таълимии фурӯғ барои баланд бардоштани дониш, малака ва маҳорати донишҷӯёни кафедраи журналистика саҳм мегузорад. Зеро онҳо дар студия бо танзим, садогузорӣ, дониши назариявии худро дар амал татбиқ менамоянд. فعالیتی جوانانی که در همین استودیو کار میکنند بسیار احساس قناعتمندی دارم، برای آنکه چند بار در همین دوره پندمی با کنفرانس‌های بین‌المللی دعوت شده بودم، اما چون امکانی رفتن نبود، از شاگردان خواهش کردیم که ثبت تلویزیونی آن را برای ما کمک کنند که تهیه کنیم. همین کار بچه‌ها به وجه احسن اجرا کردند و یاد دارم که چند نفری که از دوشنبه از شهرهای دیگر دعوت کرده بودند گفتند که بهترین ثبت از آن دانشگاه خوجند بود. бояд қайд намуд ки дар ифтитоҳи студияи таълимии телевизиони наву замонавии кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума гурӯҳи журналистони соҳибқаламу соҳибтаҷриба бо роҳбарии раиси иттифоқи журналистони Тоҷикистон Зиннатуллоҳ Исмоилзода иштирок намуданд. онҳо ифтитоҳи дегарбораи студияро барои пеш бурдани журналистикаи тоҷик муфид арзёбӣ намуданд. ва мо иттимони комил дорем ки бо фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти студияи таълимӣ ва имкон ба вуҷуд овардан барои он ки аз партаи донишҷӯӣ аллакай бевосита донишҷӯ бо ошхонаи воситаҳои ахбори оммаи электронӣ ошно гардад, мавод омода кунад ва аллакай барои кор дар воситаҳои ахбори омма омода бошад. ин имконияти онро фароҳам меорад ки дар ояндаро барон ман инҷа мебинам ки бисёре аз роҳбарони шабакаҳои телевизиониву радиоӣ ҳузур доранд. аз ҳамаи мо шумо аз ҷумла аз факултети филологияи тоҷик ва бахши ихтисоси журналистикаи он мутахассисонро интизор ҳастанд. раиси суғдии иттифоқи журналистони Тоҷикистон Илҳом Ҷамолиён саҳми студияи таълимиву таҷрибаи фурӯғро на танҳо дар инъикоси масъалаву навгониҳои донишгоҳ, инчунин дар тарбияи донишҷӯёни бахши журналистика ва назарияи тарҷума муҳим гуфтанд. Вай таъкид кард ки имрӯз воситаҳои ахбори омма ба кадрҳои баланд ихтисос ва соҳибқалам эҳтиёҷ дорад. در برابر کارهای شایسته خوب انجام دادن، همچنین در تربیه کادرهای جوان و از جمله به تکمیل یافتن مهارت‌های عملی آنها خیلی مساعدت کرده است و فکر می‌کنم که با فراهم آمدن شرایط بهتر این امکانات‌ها خیلی زیاد میشه و این امکانات‌ها فکر می‌کنم که امکانات‌های نو برای عیناً در همین حالت تیار کردن، در همین گونه حالت تیار کردن دانشجویان سهم ارزنده خود را می‌گذارد.
бояд қайд намуд ки чанде аз журналистон ва директорони масъулини ширкатҳои телевизиони вилояти Соғд дар ин чорабинӣ иштирок намуда ақидаҳои худро бобати студияи таълими Фурӯғ гуфтанд ва барои рушди студия ва баландбардоштани дониши донишҷӯёни кафедра пешниҳодҳои худро иброз намуданд. من چی گفتنی هستم؟ من گمان میکنم که ساحه ژورنالیستیک ساحه واسطه اخبار عامه تصادفیات را نمیپذیرد. شخصان تصادف نمیتوانند که ژورنالیستی حقیقی باشند. من گمان میکنم که اون نفرانی که امروز در همین استودیوی فروغی نوتاسیس یعنی که تدریس یافته فعالیت میبرند در حقیقت در آینده مثل آنهایی که 2-3 نفر میمانند از بین 7-8 نفر تا آخر راه همین راه پیداهی خود را طی میکنند. студияи нави таълимии телевизиони Фурӯғ барои сабти барномаҳои студиявӣ таҷдид карда шуд. Он бо пешниҳоди масъулини кафедраи журналистика ва факултети филологияи тоҷик ва бо дастгирии раёсат дигар бора мавриди ифтитоҳ қарор гирифт. мудири студияи мазкурро Исфандиёр Ҳаитов ва сармуҳаррири онро Салимҷон Саидов ба уҳда доранд. устодон ва меҳмонон аз таҷдиди он изҳори қаноатмандӣ карданд. барои гӯем дигар масалан расонаҳои иттилоотӣ як воқеан рақиби хуби эҷодӣ ҳам шаванд, тавонанд онҳо як муҳтавои гӯем эҷод кунанд ки он тавонад аудитории худашро пайдо кунад. воқеан ҳам ҳар як коре ки имрӯз шумо анҷом медиҳед барои шумо ман фикр мекунам як имконият аст барои нишон додани истеъдоди худатон ва давоми 7-8 соле ки ман бо кафедра ҳамкорӣ мекунам ба донишҷӯён аз дарсҳои амалӣ мегузарем ман эҳсос мекунам ана ҳамин рушдро ана ҳамин такомулро ана ҳамин گویم انکشاف رو علمی خواهش ها رو اینجا اکوی از زنفان بسیار خشوری گفتم که واقعا وقتی میگویند ما هم چشمه هاشون رو نگاه میکنیم احساس میکنیم که همون چشمه ها آتشک دارد یعنی خواهش ها من آرزو میکنم همون خواهش ها دائمی باشد. бояд қайд намуд ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон 99 ширкатҳои телевизиониву радиоӣ амал мекунад ки он давлативу ғайридавлатӣ ва ҳам хусусӣ мебошад. ин ҳама шабакаҳо давоми 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи кор омадааст. новбаста аз ин ширкатҳо ҳам телевизиону радио ва газетаҳо ба мутахассисон эҳтиёҷ доранд. мутахассисонро бошад дар 7 донишгоҳҳои олии кишвар омода менамоянд то журналистикаи тоҷик рушд намояд. гузориши Мафнӯшкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.